азизмоҳ маҳмадиева соҳиби хоҷагии деҳқонист. То 10 соли пеш зиндагии хонаводаашро аз пули дар муҳоҷират ба дастовардаи шавҳару 3 писараш пеш мебурд. ҳоло кори пешгирифтаи азизмоҳ на танҳо ба таъмини хонавода, балки барои хариди техникаҳои хоҷагӣ ҳам кифоя мекунад. ин маҳсулоти полезӣ ва хушмева аз боғи Маҳмадиев аст, ки даромади аслии хонавода аз фурӯши он аст. аз 16 гектар замини деҳқонӣ 6 гектарашро боғ карда маҳсулоти онро мефурӯшад. меҳнат кунӣ ҳеҷ маҳал хор намешавед. дар Тоҷикистон нек дар мусофират бачаҳо мераванд, хай азоб мекашанд, қинӣ мекашанд. бачаҳои мо дар ҷои гарм меҳнат мекунам. пасандоз кардам, 2 трактор гирифтам, якта барои пахта, якта барои имсол барои боғ гирифтам, ки тракторҳо меҳнат кунанд. ва охи ҳар як чи меҳнат накунӣ ва роҳатча намебинӣ. ӯ ва боз даҳҳо зан бо намояндагӣ аз кишварҳои Осиёи Марказӣ 23 ноябр дар ҳошияи як форуми тиҷоратӣ дар пойтахти Тоҷикистон ҷамъ омаданд. ин форум бо дастгирии Сафорати Амрико дар Тоҷикистон ва ҳукумати ин кишвар баргузор мешавад. ба гуфтаи баргузоркунандагон, ҳадафи аслии форум арзёбии имкониятҳои тиҷоратии зан дар Осиёи Марказӣ мебошад. ҳамчунин он фурсати хубест, ки занҳои тоҷир аз Тоҷикистон, Қирғизистон, Қазоқистон табодули таҷриба намуданд. барои ҳама беҳтар аст, ки занҳо дар беҳтар кардани вазъи иқтисодии кишвар иштирок кунанд. мо медонем, ки вақте занҳо кор мекунанд ва дар ҳаёти иқтисодӣ ширкат мекунанд, ин на фақат барои оила ва кӯдакон хуб аст, балки барои сулҳ дар тамоми ҷаҳон муҳим аст. давлатой бегназарова ҳамроҳи духтарҳояш ба духтани маҳсулоти ороишоти занона машғул аст. муштариёни ин хонуми соҳибкор аз шаҳри Қурғонтепа то ба пойтахт ба суроғи вай меоянд. хамёнҳоро мо ба даст тайёр мекунем. инҳоро ман худам бо духтарчавоям медузам дар хона. сумка медузам, тоқича медузем мо дар хона. имкониятҳои занони Осиёи Марказӣ дар заминаи афкори сунъатгароёна, ки занро осебпазир мекунад, дар ин ҳамоиш монеаи аслӣ дар ворид шудани зан ба фазои тиҷорӣ номбар шуд. аммо ба қавли мақомот ин камбудии ягона нест. дар ин ҳамоиш гуфта шуд, ки ҳоло ҳам дар Тоҷикистон занҳо аз имконияти худ дуруст истифода намекунанд. на ҳама вақт маблағҳои ҷудошуда мақсаднок равона мегарданд. яъне ки мо танбалиро пеш аз ҳама аз даст надем. хел бояд фаъол бошем, бояд танбал набошем. бо ин қадар муваффақиятҳо ва дастгирӣ бевоситаи сарбари давлат, мо бояд ҳамон фаъолияти пурсамари худро истифода барем. дар тиҷорати хурду миёнаи Тоҷикистон асосан занҳо фаъоланд ва феълан 40% тоҷирон аз ҳисоби занҳо ҳастанд. 12% онҳо дар корхонаҳои хурду миёна ва 5% дар ширкатҳои расмӣ раҳбар ҳастанд. Шодмон Ятим, Озодӣ, Душанбе.